боришот дар километри 119 бар асари лағзиши кӯҳҳора дар масофаи 50 метр роҳ пурра фурӯ рафт. Лозим ба ёдоварист, ки дар давоми муҳлате ки нигаҳдории роҳи Душанбе Чаноқ ба зиммаи филиали ширкат вогузор аст, маротибаи сеюм аз чунин ҳолат ба миён меояд. Масъулиятшиносии кормандон ва пойгаи пурқуввати техникии филиали ширкат замина фароҳам овард, ки дар робита ба ҳолати ба амаломада саривақт тадбирандешӣ шавад. 2 соат пас аз рух додани офати табиӣ, кормандони ширкати Айрес роҳи муваққатӣ бунёд намуда, тавассути он ҳаракати воситаҳои нақлиётро ба роҳ мондаанд. худи ҳамон рӯз қитъаи фурурафта барқарор шуда, тасмим аст, ки дар муддати кӯтоҳ мунфарҷкунии ин қитъа бо истифода аз асфалти хушсифат дар сатҳи хубу сифати баланд амалӣ гардад. صبح امروز سنه 23 نوامبر سال 2023 در شهرهای در کیلومتر 119 شهرهای خوجند دوشنبه چنوک کوپورا قرار کرده حرکت نقلیات را من نمود. تمام تکنیکای پروژه شرکت در مدت ضروری و منطقه حادثه سفربر کرده شدند و در مدت کوتاه‌ترین تقریبا در دوام 1 ساعت حرکت منتظم نقلیات تامین کرده شد. کوپورا قرار کرده تقریبا در حجم 900,000 متر کوب حجم داشت. خوشبختانه در هنگام قرار کردن کوپورا یکم کس ضرر ندیده است. فقط 50-60 متری شاهرو در یک طرف سمت خوجند دوشنبه ضرر دید. برای برطرف نمودن کوپورا چه عدد تکنیکای فروخته سفربر کرده شد که در مدت کوتاه‌ترین کوپورا را برطرف نموده حرکت منتظم نقلیات را تامین نمودند. кормандони Айрес ба фасли зимистон омодагӣ ҷиддӣ дида, дар ин раванд ҳолати техникаву механизм ва захираҳои маводи зидди лағзишу сӯзишворӣ мадди назар аст. илова бар ин, кормандон бо сару либоси зимистона таъмин шуда барои фаъолияти мунтазами онҳо дар ҳаҷми зарурӣ ангиш ва ҳезум дастрас шудааст. масъулини Айрес хуб дарк карданд, ки айёми қарратуни сол марҳилаи ҳассос буда, дар сурати сари вақт омодагӣ надидан ба раванди фаъолият монеа хоҳад гашт. бино ба гуфти масъулин, барои фаъолияти мунтазаму пурмасъул дар фасли зимистон дар намояндагиҳои филиали ширкат 437,413 литр сӯзишвории дизелӣ, 19800 тонна маводи зидди лағзиш захира шуда, ин раванд идома дорад. муҳимтар аз ҳама, техникаву механизми филиали ширкат, ки теъдодаш 218 адад аст, ба мавсими зикршуда пурра омодаанд. шаҳрвандон бояд дарк намоянд, ки бо назардошти мавқеи ҷуғрофӣ роҳи Душанбе Чаноқ нигоҳубини 24 соатро талаб намуда, дар сурати каме бетафовутӣ ба нигаҳдории он паёмади ногувор хоҳад буд. маҳз бетафовутӣ як ида ронандагон ба тавсияҳои мутахассисон дар бобати беомодагии ҷиддӣ ба роҳ набаромадан, худдорӣ кардан аз сафар ба воситаҳои нақлиёти бидуни тири пешбар ба ҷой овардани эҳтироми ҳамдигар боиси ба вуҷуд омадани танбашавӣ дар роҳи Душанбе Чаноқ мегардад. қобили зикр аст, ки дар асоси тавсия, пешгӯӣ ва хулосаи вазорати нақлиёт, кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ дар сурати зиёд будани хавфи тармафароӣ ва боришоти барқ ҳаракати воситаҳои нақлиёт муваққатан боз дошта мешавад. бо назардошти гуфтаҳои боло аз ронандагон хоҳиш карда мешавад, ки бидуни омодагие, ки мавсими сармо тақозо дорад, ва автомобилҳое, ки тири пешбар надонанд, ба роҳ набароянд, зеро дар баробари он, ки худашон ба мушкилӣ мувоҷиҳ мегарданд, ҳамзамон ба ҳаракати дигар воситаҳои нақлиёт монеа эҷод менамоянд.